як ҷудая мавзӯъ фаҳмидем, ки расули худо як кас мега, ки расули худо вақте ки айнураш худованд расули худо офаридааст ва ҳамаи мо айнури худованд баъд моя офарид. ҳамин аят мефаҳмонд. ин бародарам хеле маъно кати гап зад. дар шариат муқаррар аст ки аллоҳ таоло ҳазрати одам алайҳиссалоту вассаломро аз хоку аз об офарид, аз гил, аз лой офарид, яъне аз хок офарид. дар чанд ҷои Қуръон омадааст. Минҳа халақнакум ва фиҳа нуъидукум ва минҳа нухриҷукум таъратан ухро. мо шуморо аз хок офарид ва шуморо бо мубаддал ба хок мекунем ва боз як маротиби дига шуморо аз хок берун мекунем. ин аст асли шариат. ҳазрати одам алайҳиссалоту вассалом аз хок офарида шуданд. баъд аз қабурғаи чапашон ҳавво алайҳиссалом офарида шуд, ҳамсарашон. баъд аз ҳар дуи инҳо аллоҳ таоло дар рӯи замин мардҳои зиёд ва занҳои зиёда паҳн кард. ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам аз насли ҳазрати иброҳим алайҳиссалом ҳастанд ва фарзанди иброҳим исмоил буд. ин бо яманиҳо хонадор шуд дар Маккаи мукаррама. баъди 40 насл аз падарашон Абдулло ва модарашон Омина пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ба дунё омаданд. ин аст асли шариат дар бораи пайдоиши пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам. аммо аз нур ин гапҳо яъне далел лозим аст. бале пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам нур ҳастанд, равшанӣ ҳастанд, ҳидоят барои мардум ҳастанд, вале аз нур офарида шуданд. яъне ки ин гапҳо бояд асли шаръӣ аз Қуръон я оят мо Муҳаммадро аз нур офаридем гуфтаги оят ёбад, ё дар ҳадис омада бошад ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфта бошанд ки маро аз Аллоҳ таоло аз нури худаш офарид. ривояти Бухорӣ, ривояти Тирмизӣ ҳадис бояд бошад. модоме ки нест, ин гапҳо асос надорад.